Ҷаҳон Паҳлавон, асп, аспи Шамсӣ аз шаҳри Панҷакент. Истиқлол. Аз ки? Истиқлол олӣ. Истиқлол. Хоб, автомашина Ҷаҳон Паҳлавон аз деҳаи Фароб. Аду паҳлавоно Тоҷикистони Фароби Панҷакини раштагӣ надоранд ино. Фароб, асп, аспи Олимҷон аз шаҳри Панҷакент, якта автомашина. Биё инҷа, ман ин калиди автомашина. Калид гирифтам. Турк ма ина ма. Ҷаҳон Паҳлавон, ту эй, ту шутур ҳай гӯ, ту чӣ хел паҳлавон, ту о пули мошин гирифтааст, кордор нашав. Э, арон қӯй, ина мон рава, шумо гирифта мошин охи. Хоб, Олим худаш бисёр ҷавон. Ҷавон, ҷавон, гаштиҷи, биё. Ин ҷа асп, аспи Ҳоҷи Машраб Қурбонов буд. Мана Олимҷон бо воситаи Ҷавон Паҳлавон харид. Олимҷон яке аз ҷавонмардое ки аст дар Россия, бисёр як бонуфуз аст. Бонуфуз аст, пулаш бисёр да, маънош ҳамин. Нуфузи чиро дига, пулаш бисёр. Ҷавон Паҳлавон ҳама нағз мешиносад. Молодец, Ҷавон Паҳлавон. Ҳай гӯ, ё тӯҳфи дига тиамата ма, як телевизор тиамата болош, биё. Ма бисёр чода норозӣ кард ма. Хай, даҳ мегирад ма. Мана як телевизор ба хотири Истиқлол тӯҳфа ма. Ойсин ишкинат, ҷаҳон. Ҷаҳон, ҷаҳон, ӯ ҷаҳон, э мо амаката гумгум метам, э ҷаҳон, ҷаҳон. Ҷаҳон кар.